оҷонсӣ ба кортаъминкунӣ дар хориҷаи документот 100% бошад, не ягон проблема намешавад. нарх навои патента кадомеш ки спискаш. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат тамошо кунед ва ҳатман лайк бигузоред. ширкати Саид Граница барои шумо таксиҳои арзона тавсия метиҳад. касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон бигзарад, рақамашон мебуранд, дар WhatsApp метавонед бинависонед ё зангшон бизанед. шуморо баъд аз так худо хоҳад мегиранд ва граница бурда бе ягон очират дар ҳолати тезтарин мегзаронанд. мақомот шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро барои сабти ном ба кор дар Кореяи Ҷанубӣ даъват карданд. яъне касе ки кору фаъолият кардан мехоҳад дар Кореяи Ҷанубӣ, мақомот гуфт ки биёянд худшона номнавис бикунанд. оҷонсӣ ба кортаъминкунӣ дар хориҷаи Вазорати кору муҳоҷирати кишвар рӯзи 12 январ эълон кард, ки ба қайдгирии хоҳишмандон барои кор дар Кореяи Ҷанубӣ тариқи ин барнома оғоз шудааст. яъне барномаи EPS Topic. ин ниҳод гуфтааст, ки талабот барои сабти ном чунин мебошад: донистани забони кореяӣ тибқи низоми EPS Topic аз 18 то 38 сола, надоштани доғи судӣ, надоштани собиқаи депортатсия аз Кореяи Ҷанубӣ. нафароне ки тибқи талаботи низом мехоҳанд барои муҳоҷирати меҳнатӣ ба Корея раванд, вале забони кореягиро намедонанд, дар агентӣ барои омӯзиши забони кореягӣ тавсияҳои муфид пешниҳод карда мешавад, навиштааст оҷонсӣ ба кортаъминкунӣ. суроғаи ин ниҳод дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Лоҳутӣ 80 мебошад. барои тамос бо оҷонсӣ рақамҳои зери низ гузошта шудааст. метавонед ки дар Google бизанед мақсад оҷонсӣ ба кортаъминкунӣ ва дар уҷа информатсияшон мебурад. лекин касе ки мехоҳад биравад, мисол бе ягон занг задан, кӯчаи Лоҳутӣ 80 дар шаҳри Душанбе ҷойгир шудагӣ. ана ҳамунҷа мерен ва барои ба кортаъминкунӣ дар Корея муроҷиат мекунед. ибади информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. кадом нафареда дар Москва стоматологи тоҷик дар кор бошад, рақамош мебурад, занг бизанед. беҳтарин духтури дандон бародари тоҷики хидмон хизмати шуморо мекунад. Ҳайдарова нависонда: салому алайкум ака, патент дорам, документҳо ҳамаш созад. бирам Тоҷикистон баъди 15 рӯз биём бо мешавад, дар рестр намеғалтӣ. документот 100% бошад, не ягон проблема намешавад. дар рестр ғалтидан дар ҳолате мешавад ки шумо документ надоред, яъне ки қонунро нарушад мекунед. ана ин ҳолатда чорни спискада меғалтед. Каромат нависонда: саломат бошед додарон, худо шуморо баракат диҳад. мегуфте ки аз Россия баромадӣ, агар то 3 моҳу 15 рӯз нашавад, аз аэропорт мегардондиянд, меган бачаҳоро гардонданд, мегуфтед. раҳмати калом барои суханҳои хубтон аввалан. ва 3 моҳу 15 рӯз истодан дар ғайр аз Россия дигар ҷуда ягон асоси воқеӣ надорад, ки бояд шумо ҳамин қадар рӯз бестед. Дилшод нависонда: ман тулладаем, 25 000 шида патент. нарх навои патента кадомеш ки спискаш ҳамун шаҳрвандои тоҷик бисёртар қарор доранд. ҳамун шаҳрҳода мо видео кардем ва барои шумо пешкаш гардонидем. агар касе ки бихоҳад тамоми шаҳрҳоро мо видео кунем ва ҳамаша гап занем, фикротонро бинависонед. худо хоҳад боз як фикрша мекунему мақсад видео мекунем баъдан. Мирзоев нависонда: салом акаи Сорбон, ай золотая корона қарздор бошӣ, Тоҷикистон рафта метавонем ё не? агар золотая корона шуморо дар суд додагӣ набошад ва суд шуморо запрет наномда бошад, бале метавонем. дар ҳолате суд додуда бошад, ҳамин ҳолатода баромада наметавонем баъдан. Умар нависонда: ассалому алайкум ака, ман гости гуфтам Россия омадам, 3 сол шид, ҳоли нарафтам Тоҷикистон. аз рӯи кӯдакон гостима давом додам, гирифтам. 1 сола мекунам, мегӯм Тоҷикистон бирам, 1 моҳ бестум бо биём. бисёри одамо мегӯянд гости гуфтагӣ бояд 90 рӯз бестӣ, баъд бо биёӣ. ҳамин рост бошад ё дурӯғ? 90 рӯз не, ҳозир 9 моҳай. касе ки гостияй аз Россия мебарояд, тағйирот шудагияй дар ҳамин масъала, 9 моҳ пас бояд ки вориди Россия бошем. Азам ТВ нависонда: салом Сорбон, патенти ман суроғ шуд 28 май.
ман ҳозиравум апрел биём, патент метаҳам, ҷавоб медодӣ. Агар ба ягон проблема бубурӯен, мисол пули патентона пардохт бикунен, патенти ҳозиратон аннулир ва ношуда бароен, бале рафтем боз метавонем ки патент бикунем. Як нафари дигар нависондаи: ассалому алайкум акаҷон, ман 26 соларо пур кардам, 27 солада қадам мондам, мара хизмат мебаранд ё не? Ҷавоб медодем: пешакӣ раҳмат. яъне ки мисол меёрам ба шумо, ана ҳамин рӯз зодрӯзи шумоe ва ҳамин рӯз шумо 27 сола шудед, аллакай аз даъват ба хизмат озод мешавем. Як нафари дигар нависондаи: салом акаи сорвон, меган аэропортро маҳкам дорам, ҳамин гап рост бошад? Не, ин гап рост нест ва ягон асоси воқеӣ надорад. мардум рафтуомад кардестиям, бародари азиз. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. саволотон боша бинависонед. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.